ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини RAHSH TJ. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор 13 та хона, замин ва квартираҳои фурӯши арзон дорем. Бародарон, видеонавори моро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартира дар кор мо дар видеои оянда пешкаш мекунем. Бародарон, агар шумо хел хонаи фурӯши доред ки замин, квартира ки мошин, бародарон, дар номерои имо ва WhatsApp роӣ кунем, мо дар видеои оянда реклама мекунем. Дӯстон, курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 152 сомонӣ. бошад наворро сар мекунем. аз шумо хоҳиш мекунем ки видеонавори моро подлиста кунем ба имо ва дигар сайтҳоятон. бародарон, мо як рӯза видеои нав пешкаш мекунем. бошад наворро сар мекунем то охираш тамошо кунен. ай нархои хона, замин бо хабар шавем. якам хонаи фурӯшӣ. якам хонаи фурӯшимо дӯстон қарор доданд ноҳияи Фархор дар калимаш 25 солаги. бародарони азиз, ҳамин хел маълумот дар 9 сотиқ замин 3 дар хона кардагай, болои кришашам хона кардагай. бародарони азиз, болош ремонт надорад, тагаш 3 дараш ремонти беҳтарин кардагай. об свети пастени аст, калидор. дӯстони азиз, дарахтои мевадиҳанда, гирди хона маҳкам, чойлоби ангур, ҳоҷатхона, ошхона, ҳаммом ҳамаш берунӣ дорад. бародарони азиз, хона барои зиндагӣ кардан 100% тайёр бе ягон камбудӣ. нархаш бародарон 240 000 сомона бо кадоми харидори аниқай бо муомила мекунем гуфтагай. рақамошон дар рӯи экрани шумо дӯстони азиз. кадомтон агар харидор боша метавонед ҳамин рақамо дигар маълумоти пурраша гиред. марҳамат. мегзарем ба дим замини фурӯшӣ. дим замини фурӯшимо дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Данғара дар деҳаи Каромат. бародарони азиз, 8 сотиқ замине бо як камази дигар сангам рехтагаи тайёрай метавонем ки барои хона кардан сар кунем. фундаментша резен. дӯстони азиз, дигар маълумоти пурраша ҳамин рақамо мегиред. нархаш 30 000 сомонай. замин дар 8 сотиқ. дар барош уже хонаҳо зиндагӣ кардаест, свет обуш ҳаста. инҷа дӯстон ҷош шуда гуфтагай. рақамошон дар рӯи экрани шумо. дигар маълумоти пурраша метавонед ҳамин рақамо гиред. дӯстон, ногуфта намонад ки агар шумо ҳамин хел хонаи фурӯшӣ ё ки замин, квартира ки мошин дорен, мехоҳед реклама кунед, дар номерои имо ва WhatsApp роӣ кунед ё ки бо мо занг занед, тамос гирен. мо дар видеои оянда реклама мекунем. мегзарем дӯстон ба сеюм квартираи фурӯшӣ. сеюм квартираи фурӯшимо дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ. дӯстон, дар Ленский районай як хонага квартира дар сеюм этаж қарор дорад. 44 квадрати метр. дӯстон, об светаш ҳастай, коробкаи без ремонтай. бародарони азиз, дар Ленский район дар 5 микрорайон. ҳамин хел маълумот. нархаш бародарон 86 000 сомона бо хай кадомитон харидорен мумкин арзон мекадагистанд. дар ҳамин рақамо занг зада пурсен. дӯстон, бо квадрати дигаршам меёванд, бо квадрати бисёршам ба фикрам доранд. навастройкай без ремонтай. дигар маълумоти пурраша ҳамин рақамо метавонед гиред. марҳамат. мегзарем бародарон ба чорум квартираи фурӯшӣ. чорум квартираи фурӯшимо дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар Фирдавсӣ. дӯстони азиз, дар пеши хитои бозор. дохонага квартирай дар 10 этаж қарор дорад. 46 квадрати метрай. об светаш ҳастай. бародарони азиз, без ремонтай. ремонтша хито мекунед. дӯстон, доми нав сохтай, проекти беҳтаринай. домаро моҳи сентябри 2021 месупорем гуфтагар. дар қарибиш дар ҳамин пеши ҳамин дом ҳамаша проектиш мактаб садиқ, маркази савдо, ҳамаша яъне ки сохтаган проекти навкатияй. нархаш бародарон 210 000 сомонай бо хай кадоми харидори аниқай бо арзон мекунем гуфтагай. рақамошон дар рӯи экрани шумо. дигар маълумотша метавонед гиред. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. панҷум хонаи фурӯшимо дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Ҳисор дар қариби Душанбе. дӯстони азиз, ҳамин хел маълумотай. дар 6 сотиқ замин дар хона кардагӣ тайёрай. хона дар теза часпондагӣ ҳастай. фақат камтар дигар корш мондагай. бародарон, нархаш не ки арзонай. об светаш ҳастай. ошхона, ҳоҷатхона дорад. бародарони азиз, дигар маълумоти пурраша мегиред. ҳамсояҳо зиндагӣ кардастай. нархаш 75 000 сомонай бо хай кадоми харидори аниқай бо яъне муомила мекунем гуфтагаи соҳибош. рақамошон дар рӯи экрани шумо. дӯстон, агар кадомтон ай ноҳияи Ҳисор харида бошад, ай шаҳри Ҳисор, метавонед дигар маълумоти пурраша ҳамин рақамо гиред. марҳамат. бошад наворимро давом медиҳем. мегзарем дӯстон ба шашум квартираи фурӯшӣ. шашум квартираи фурӯшимо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Бохтар дар Қурғонтепа. дӯстон, дар ТЭЦ як хонага квартира дар 9 этаж қарор дорад. 35 квадрати метр. об светаш аст. ремонти беҳтарин кардагай. лифт ҳамаш аст. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом ҳамаш қоидавӣ кардагай. бародарони азиз,
нархи ҳамин квартира 210,000 сомон бо хай кадоми харидори аниқ бо арзон мекунем гуфтагай ва алиш мешад ба ягон мошини Opel седан боша ё ки Astra G алиш мекунем гуфтагай дӯстони азиз. рақамошон дар рӯи экрани шумо ва гуфтагай кадоми квартира ки бо ҳами хел харидани бо дар ҳамин дом бо квадрати бисёршам ҳаст 56-60 квадрат миёвем метавонем гуфтагай. рақамошон дар рӯи экрани шумо дигар маълумотшо метавонем гирем. мегзарем дӯстони азиз ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. ҳафтум хонаи фурӯшӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Данғара бардони азиз пеши бозори Кайнош гуфтагай. номи пешинаш Кримсой гуфтагай. ҳамин хел маълумот номи пешинаш Кримсой дар 8 сотиқ замин як дар хона кардагай бардони азиз. хона временникай обсветиш дар инҷа ҳастай. дӯстон дигар маълумотшо хай ихтимол мегирем. нархаш 50,000 сомон дар 8 сотиқ замин ҳамин хона ки кардагиян. хона бо варианти алиши ам дорад ва арзон мешавад. сумкати рақамошон дар рӯи экрани шумо хай кадом харидор бошен. ай ҳамин ноҳияи Данғара метавонед дигар маълумотшо гиред. марҳамат. мегзарем бардорум ба ҳаштум замини фурӯшӣ. ҳаштум замини фурӯшӣ мо дӯстон қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд дар Сайхунды дар 6 сотиқ замини холӣ барадорони азиз. дигар маълумоти праша мегирен. айроҳи калон 500 метр истна гуфтагай Сайхунды. нархаш 22,000 сомон бо хай кадоми харидори наличия бо ягончи мегзарам ва мошинкатам алиш мешавад. бардорум 6 сотиқ замин 22,000 сомон нархаш. кадомтон хай харидор бошед дигар маълумотшо ҳамин рақам метавонед гирен. марҳамат. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. наҳум квартираи фурӯшӣ мо дӯстони азиз инам қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. қарор дорад дар 31 микрорайон бардони азиз. як хонага квартира дар 2 этаж қарор дорад. 20 квадрати метр ремонт кардагай бардони азиз. обсветчам ҳаст. ремонтуш хай доми кона ине ки ремонт кардагай гуфтагай соҳибуш. ошхона ҳуҷҷатхона ҳамаш ҳастай қоидави барои зиндагӣ кардан. нархаш 85,000 сомон хай кадомитон харидор бошен. дигар маълумоти праша мегирем дӯстони азиз ҳамин рақамо. марҳамат гуфтагай ки арзон метием срочнай. дигар маълумотшо гирем дӯстон. лайкотона дареқ надорем чӣ хонае ки дар кора дар комментар нависем мо кофта ёфта ба шумо пешниҳод мекунем. мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ. даҳум квартираи фурӯшӣ мо бардорам қарор дорад дар шаҳри Турсунзода бардорем азиз дар Регар. хонага квартира дар 4 этаж қарор дорад. 78 квадрати метр бардорем азиз. метавонед ки ин хонара секоматга кунен. обсветиш ҳаст. ремонти беҳтарин кардагай. ошхона ҳуҷҷатхона ҳамом ҳамаш қоидави термос оби гарм ҳаст. хона бе ягон камбуда ремонташ нағз кардагай. дар қарибиш коҳи нур дар қарибиш яъне ки мактаб садиқ ҳамаш ҳаста гуфтагай бе ягон камбудия. нархаш дӯстон 235,000 сомон бо хай кадоми харидори аниқай бо муомила мекунем гуфтагай бо арзонам мешавад. рақамошон дар рӯи экрани шумо дигар маълумотшо метавонед ҳамин рақамҳо гирем дӯстони азиз. ногуфтаном ки як бора такрор шава бардони азиз. агар шумо мехоҳед хонаи фурӯшӣ ё квартира замин мошин чизи доре мехоҳед реклама кунед дар номерои мо занг зад тамос гиред ё ки дар номерои имо ватсап роҳӣ кунед. мо дар видеои оянда реклама мекунем дӯстон. видеоро тамошо кунед то охир шав ва бо дигар хонаворам нархошро мефаҳмед. 11 квартираи фурӯшӣ. 11 квартира бардони азиз ин дар шаҳри Ваҳдат қарор дорад дар роҳати лаби дарё дӯстони азиз. якхонага квартирае дар 2 этаж қарор дорад. 43 квадрати метр обсвет ҳастай. ремонти нав кардагиай. ошхона ҳуҷҷатхона ҳаммом ҳамаш ҳастай. термос кондитсионер бо ҳамаи таҷҳизотое ки дар ҳаминҷа ҳастай фурӯхта мешавад бардони азиз. ҳуҷҷатҳош 100%. соҳиби хона хоҳиш кардагай ки фақат одамое ки мехаранд ва ё занг заранд беҳуда занг назананд. нархаш дӯстон 190,000 сомон бо хай кадоми харидори аниқай бо муомила мекунем гуфтагай. рақамошон дар рӯи экрани шумо дигар маълумотшо метавонед гиред. мегзарем дӯстони азиз ба 12 хонаи фурӯшӣ. 12 хонаи фурӯшӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ дар Ленинский район бардони азиз. дар 3 сотиқ замин 3 дар хона кардагай тайёра. обсвет ошхона ҳуҷҷатхона ҳамом. хона ремонти беҳтарин кардагай бардони азиз. хона дар пеши қариби Мошин бозор қарор дорад бо таъмири замонавия. дар хона ҳоли ҳеҷ кас зиндагӣ кардагӣ нест. ин хонара нав кардагай бо кадом сабаб бардони азиз намедонам. неки хонара фурӯхтесиян. хона бе ягон камбудия бо ҳамаи шароитош ҳастай.
нархш дӯстон 193,000 сомон бо хай кадоми харидорай бо муомила мекунем гуфтага гирди хона маҳкамай ҷош ҷои нағзай гуфтага соҳиб бош. рақамошон дар рӯи экрани шумо дӯстон. Агар харидор бошед дигар маълумотша метавонед ҳамин рақамошон гиред. марҳамат. мегзарем бародарон ба 13ҳам хонаи фурӯшӣ. 13ҳам хонаи фурӯшӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи ёбон. бародарони азиз айниқтараш кадом маҳалла маълумот нест. дар 9 сотиқ замин 4 дар хона кардага хонаи детажай дӯстони азиз. об, свет, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммо ҳамаша дурунӣ ва беруниам дорад. гирди хона маҳкамай, хона ремонти беҳтарин кардага дигар маълумоти праша ҳамин рақамошон мегирен. нархаш дӯстон 175,000 сомон бо хай кадоми харидорай бо арзон мешава гуфтагаи соҳибаш арзон мондагиай. рақамошон дар рӯи экрани шумо метавонед дигар маълумоти праша ҳамин рақамо гирен дӯстон. агар шумо ҳамин хел хона доред ноки замин, мошин, квартира бародарони азиз ягон чизи реклама кардан дошта бошед бо мо тамос гиред ноки дар номерои имо ватсап рӯй гиред дӯстони азиз бо мо гап занед. мо дар видеои оянда реклама мекунем. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо бародарон.